Шубнони азиз, анам хе курткачо бо дигар хелш омадай, фасонакаш. Рангша бинед золотисти, дохилаш. Анам хе мех дора. Баъд анами мехи анами капюшонша маҷоиб хушрувай. И чанд пулай? 150 сом. То чанд солае? То 4 сола мешава. То 4 солара мешава. То 4 солара размер доранд. Ёдовар мешавам и видеора ма аз Корвон, тарафи 7 дарвоза, биноҳои нав, якум рияд магазинои стеклянный, 48 магазина, 48 магазин. Чанд расветка дора? И чанд ранг дора. Ино чанд мамикана? 150. Ино 140 сомон, бори пештараш. А бори инаи нав омадаги, дигар ваёш 150 сомона. Бинед, чихе курткачои хушрӯ барои кӯдако. Аҷоиб. Бо анаи намудош тамоман зур. Дохилиш мехи ғафс дора. Дохили курткача. Ана ино чанд пул? Инора ман нишон дода будам, бо гуфтан хушрӯтарак нишон че? Анаи тройка. Ха, тройка чанд пул? 250 сомон ина. Тройка, курткача. Аха, дона 300 мефурӯхтиянд бозорда. Иҷада 250 метиянд. Ина бине. Ҷинсакош бо аҷоиб. То чанд сола дорад ира? То 5 сола, 6 солара размер доштиянд аз ин тройка. Хушрувак ина ҷинсаш. Баъд инаи кожинка чандай? 170 сомон кожинка. То чанд солае? То 7 солара доштиянд 170 сомон анам хе. Дигар рангош кай мебиёя? Не рангош. Ай молочниам доштиянд рӯзои наздик мебиёя. Инаи чанда? Инаи 6 сомон кӯдакона. Бори гуанҷу. И барои кӯдако майдако. Инаи хеле ҳастай. Инаш чандай? Инаш 100 сомон палиточа. Остинакош намхе вязаный. То чанд солая ира? То 3 солара. Фиолетовиш. Анаи чи? Анаи ам хушрувак. Чанд пулай? Бори гуанҷу будай. 80 сомон. Ина. То 3 сола, 4 солара. Аз и фиолетови яна хелшам аста. И чанд пул буд? 100 сомон. И рангшам ҳастай. Анаи курткача чанд? 120 сомон. Инаи блестящиё чи? Ино 110 сомон. Инора ман вай видеои пештарада нишон додагӣ будам. Бо хеле наздик ҳози як бор дига нишонтон дидем. Ина капюшоношон вай дора. Гӯшак дора. Ушки. Ё то чанд солаян? Калонак. 8 сола. То 7-8 сола. Сабу кака ино? Ина рангош. Кабуд, ярки, осмонӣ дора, зар дора. Холас анам хе рангои хушрувак дора. И чанд пула инаи курткачаи бардовӣ? 70 сомон. То чанд солае? То 2 сола 3 солара 70 сомон. Дӯстони азиз, дар бораи нарх навош чӣ хеле ки дида истодаед? Ман нархое ки на савдогара прасидистам, ҳамун нархое гуфтестай, ҳамунора ба шумо расонида истодаам. Дар зери комментария навистагӣ буд ки шумо дигар нарх гуфтед, рафтем дигар нархай қиматтара яъне. Дар ин хусус гуфтаниям ки ҳамин видеое ки ҳозир кардаистам чӣ тавре ки мебинед, ҳамин нархое ки савдогаро хучун гуфтаистиян, ҳаминора ман ба шумо расонида истодам. И плашовкаҳо чандан? Сабукан? 55. Тунукан иё 55 сомон. Аи жимпирако чи? Бачагуна? 80 сомон ана инош. Ай наи духтарона чи замукдорако? Ана ино 100 сомона? Турецки. Мех дора. У вешилкода 120 сомон навистага. И нархои дигар чия? И дигар кирта-пирта дигар чизо мефурӯхтанд.
аҳози ки вешилкошон холӣ шидагай ҳанам хе чизора мондагай на 100 сомон гуфтан мех дора дидед дохилаш барои духтарако 3 ранг доштай айнаи бачагонаи сиё чи 80 сомон анаи бачагона турецки бо чи ҳастай иҷа тройко чи 160 сомон болода тройко ана бо як чизи дигар дидам ой бахшиш брижаш халтид ҳозир дигаришам нишон медиҳам 170 сомон анам хе 170 сомон тройкаяй диде курткача и барои кӯдакои майда иҷада вай дора брукча дора у майкача инам хел як даст кати бовар кунед камака ваяй ноқулаяй видео кардан ҳам нишон додан ина бинед 170 сомон будай то 2 сола 3 солара размер доран баъд як чизи хушрӯви дига дидам и чанд пулай қахушрӯи 60 сомон барои духтарако то чанд сола то 5-6 солара ина сери ҳаста ина миҷада серишам хушрӯ ина 60 сомони дӯстони азиз метавонед биёед анамин магазини рақами 48 дар корвон тарафи тилобозор намхел бору киртачаву намхел чизои кӯдаконаи хушрӯ пешниҳоди харидорон гардидааст ана вай мехдорак чанда тройко 160 сомон турецки мехдоракои фасон ана вай боло тройко бачагоно чи 140 сомон чӣ тавре ки дида истодаед анамхе нархо гуфта истодаан ана ино чандан анаи курткачо и дигар ангошам астай и 200 сомон 200 сомон и арзон шуда дӯстони азиз 220 сомон буд 200 сомон ҳозир пешниҳоди шумо гардидааст намхел айна ё чандян кӯдакона 70 сомон анаин камбинзончои кӯдакона духтарона бачагона мана тройкаш 55 сомон иш тройка я 55 сомон тройкош барои кӯдако и тоқаяна 50 сомон анаи хеле шастай ино ҳамаш бо арзонтар шидиян дӯстони азиз ина рангош сирху зарду ино қиматтар будан аввала нархошон 70-60 будан иҷада бо ҳастанам хе курткачаҳои фасони духтарона бачагона и чанд пулай курткача 100 сомони курткачара бинед то 4 сола 5 солара ҳаста а бачагонаҳо чи ина ино 100 сомон 90 сомон ина 90 сомон буда то 4 сола 5 солара доранд хулас дӯстони азиз ин буд видео аз анамин магазини либосҳои кӯдакона биёед рақами магазин 48